Муҳтарам дӯстдорони футбол, сезони гузашта барои Барселона хело мушкил буд. Мағлубияти аламовар дар сари онҳо хело меистад. Ҷамъи ин финали Кубоки Испания ки аз Валенсия бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуданд ва ба ҳама маълум шуд ки Барселона бояд бозингарони нав харида состави пешинаро тоза кунад. Аввалан онҳо Френки де Йонг ва Неторо хариданд. Дар моҳи июл бошад Антуан Гризман гузашт. Ҳама ҳозир дар бораи баргаштани Неймар гап мезананд. Дар айни ҳол Барселона дар ҷаҳон маоши яксолаи бозингаронаш дар ҷои аввал меистад. Аз ҳамин сабаб бояд онҳо бо як хел бозингаронаш ҷудо шавад. Портали sportskedat.com 5 бозингарро номбар мекунад ки шанси бисёр доранд Барселонаро дар ин тобистон тарк кунанд. Пеш аз номбар кардани бозингарон мехоҳам хотиррасон кунам ки спонсори канал 1xbet мебошад. Коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. Ссилкааш дар комментарияи ин видео. Агар боз дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод touchfood нависед, ба шумо то 6500 рубл бонус медиҳанд. Имкониятро аз даст надиҳед. Акнун сар мекунем. Рафаэл Алкантара натавонист дар состави якум худро ҷо кунад аз сабаби травма. Аз ҳамин ҳисоб ӯ аз боварии даста баромад ва аз ҳамин ҳисоб онҳо Де Йонг ва Артуро хариданд. Баъди аренда дар Интер дар сезони 17-18 Валверде ба ӯ бисёртар бовар кард. Баъди аввали сезонро хуб гузаронданд ки онҳо Реалро бо ҳисоби 5-1 мағлуб сохтанд, бозингари бразилиёӣ боз травма гирифт. Аз ҳамин сабаб ӯ ҷои худро дар состави асосӣ гум кард. Вақте омадааст ки ӯ бояд дастаро тарк кунад ва барои худ дастаи нав кобад. Ӯ 26 сола аст. Бисёриҳо махсусан Валенсия тайёранд ба ӯ шанс диҳанд. Малком ба Каталония соли гузашта омад аз Бордо бо нархи 37 миллион фунт. Бисёриҳо боварӣ доштанд ки ӯ дар состави асосӣ бозӣ мекунад, аз сабабе ки ӯ дар Франсия 19 гол зада буд, нигоҳ карда ба оне ки дар дастаи миёна бозӣ мекард. Аммо дар дастаи Каталонӣ ӯ ҳамагӣ 24 бозӣ гузаронда 4 голу 2 ассист додааст. Хело аҷиб аст барои ин хел бозингар. Ӯ ҳамагӣ 22 сол дорад. Иқтидори ӯ беҳамтост, аммо ӯро шанс намедиҳанд ки худро кушояд. Аз ҳама хубаш ба ин хел дастаҳо ба монанди Эвертон гузарад ки махсусан онҳо ба бозингари бразилиёӣ ҳавасманданд. Нелсон Самеду ба Барселона бо ҳамроҳии Валверде омада буд. Ӯ ваъда дод ки ҷои Алвесро пурра мекунад, аммо натавонист. Бар ивази ӯ бисёртар ба майдон Серхи Роберто баромада буд. Самеду ҳимоятгари рост аст ки дар ҳимоя бисёртар фоида меёрад нисбат ба Роберто, аммо Роберто дар ҳамла хело хуб аст. Аз ҳамин сабаб Барса ҳимоятгари боваринок кофта истодааст ки ҳам дар ҳамла ва ҳам дар ҳимоя хуб бошад. Атлетико ба Самеду ҳавасмандӣ карда буд ки бозингар мехоҳад бисёртар ба майдон барояд, то ин ки дар тими Португалия бозингари асосӣ шавад. Иван Ракитич состави Эрнесто Валвердеро тарк намекунад. Ӯ аз ҳамада бисёртар дар майдон медавад, аммо баъди бозии ӯ бар зидди Ливерпул дар Энфилд ва дар финали Кубоки Испания бо Валенсия мухлисон аз ӯ норозӣ буданд ва бисёри мухлисон хоҳиш доранд ки бозингари хорватиро тезтарак фурӯшанд. Ракитич 30 сола аст ва ин маънои онро дорад ки вақти ҷавонон омадааст. Махсусан аз ҳамин сабаб роҳбарият умедвор аст ки ҷои ӯро Артур ё ин ки Де Йонг мегирад. Ба Ракитич дар айни ҳол ҳавасманд аст Бавария. Харидорӣ кардани Филиппе Каутино дар моҳи январи соли 2018 бояд дар даста нақши муҳимро бозӣ мекард. Тобисон ӯ ба худ рақами 7ро гирифт ва ба ҳамлаи чап рафт ки Валверде ӯро ҳамчун вингер истифода бурд. Хело мушкил буд. Зуд ҷои ӯро Дембеле гирифт ва Каутино бозингари иловагӣ шуд. То ҳозира Каутино ба бозии беҳтарини худ наомадааст. Ӯ намедонад дар ин даста чӣ кор кунад ва боз дар позитсияи дӯстдоштаи ӯ Лео Месси бозӣ мекунад. Ба ёд меорем гузаштани Гризманро ба Барселона. Маълум мешавад ки Каутино дигар ба дастаи Каталонӣ лозим нест. Аллакай овозҳо рафта истодааст ки Барса тайёре ӯро бо Неймар иваз намояд. Дар бораи ин гап намезанем, бе ин ҳам шумо ҳамаро медонед. Дӯстон, инҳо буданд то 5 бозингароне ки шансашон зиёдтар аст барои Барселонаро тарк кардан. Кадом аз ин бозингаронро шумо мехоҳед дар даста нигоҳ доред ва кадоми онҳоро ба фурӯш гузоред? Ҳатман фикри худро дар таги комментарияи ин видео нависед ва аз ёд набароред дар канал обуна шуданро ки аз видеои ояндаи мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гайров. Хай, то боздид.